салом алейкум бародари азиз, иншоалло ки хуб ҳастем. бародари азиз, видео беҳад муҳима. як модари ҷигарсӯхтаи мақсад ба мо илтимос кард, хоҳиш кард ки барои ҷустани фарзандаш боз аввали аввал бародари азиз мефаҳмонам, хоҳиш мекунам ки ба хотири ёфтани ҳамин бародармон фақат чикор мекунем? бародари шумо лайк мемонем, поделитсия мекунем, чанд қадаре ки метавонем ба хотири ҳамин модаре ки солҳои солши фарзандша мекунам, шумо сабаб шем ки мо шумо сабаб мекунем модар фарзандша биёва. холуф беҳрӯз, соли таваллудаш 1994, 3 ноябр. бародари азиз, ҳамин хотира доранд, ҳамин суратша. ба чӣ хотир? хотире ки солҳои пеш суратро хитоб медем ки ҳама ҳамин коғази сурат мегирифт. мақсад ё майдаҳак бидан, падар аз модар ҷудо мешавад. ино ду нафаранд, як апаву як бигем ҳамин хидаш. падар фарзанди бачара мегираду, модар духтара апаша мегирад, ҳамин хел ҷудо мешаванд. падарша зиндагӣ зур мебиёд, фарзанд бачара дар интернат метиҳад, ҳаи солҳо мегзарад, чӣ мегзарад, модар хади духтараш ба шаҳри ғарибии Москва мебиёянд дар ҷустуҷӯи ҳамин. баъдан апаш Тоҷикистон меравад барои кофтуков. маълумот ҳамин қадар интернет меёбанд ки 18 сола калон шуда дар интернет ба Россия сафар кардагиай. ҳамин Москва да ба як гуфтӣ. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, хос ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин модари ҷигарсӯхтае ки фарзандша биёва, чикор мекунем бародари азиз? ҳамин як лайк даем лайк монем, поделитсия кунем, комменте тотарам видео поделитсия чӣ қадарам қазиёд шава, тезтарак ҳамин бародара биёвем. ва шояд бародар, шояд ки хеле тамошо киста боши мара бародари азиз, ба ҳамин номраи мо занг бизан бародарҷон, номраи модарта хади номраи апад роӣ мекунем. мақсад модарат бениҳоят кофте сехта. аллоҳи меҳрубон аз тамоми бародаро розӣ боша барои дастгиришон, барои лайкшон, барои поделитсияшон. ҳамада худованд нигаҳбон боша бародари азиз. ва охира гуфтанем касе ки билетҳои самолет боша ба ҳамин номраи авиакасе мо ҳам бародари азиз дар ватсап мо ҳатман алоқа барем. билетҳо ба тамоми дунё бо нархҳои дастрас ҳаракат мекунем, ба шумо гуфтем. аллоҳ аз ҳаматон розӣ боша. фақат дастгирия фаромӯш накунед ки тезтарак модар фарзандша биёва. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.